Чера худшо мекунад. Ӯ вақтиш ман мекардам, ман 30 сол худам кардам, 30 сол пиллара. Ана ҳама ҳаворара шола вора пилла мегирифт. 700-700 кило пилла медодам. Ай панҷ қутӣ. Сол чанд қа пилла додан? Чанд қа додан? Ва аму чанд қа мешавад? Shuni shu bilgini gapirgin deydi. Hozir qancha berganini. Hozir necha quti beribdi? Hozir 10 qutiya aka. Ина 10 quti bo'lsa, bacham. Aka. Ина aka 27-да дода буд. 27-да дода буд. Ҳозир, бачам, ичам бор мурчаи майда зад. Ина салдор мекунам. Ина бо хунико омада истода. Хай, ҳозир када истода, ҳоло ҳам хам қашида. Аки кило чанд қа боша барам? Ӯ кило шаку. Хеле. Худо бита кило мешавад. Пешбини ака чиз кард намешавад, ки аниқ чанд қа мешавад, пешакӣ муайян кардан. Мефаҳме, баъд медоне. Ҳоло ин қарқа баланд, вале намедоне. Раҳмати калом. Ин ҳама хел, бачам. Инҷа мести хел раиси бизга. Ё ҳамиҷо мегири мешавад. Оли хеле майда аст. Майда, бача, майда. Баъд рӯза биёӣ, баъд калонтар. Бо калон мешавад. Я мурчахоб гирифт балам. Ҳоло дуюм хобша нагирифта, я мурчахоба гирифт. Аки то пага имсол имрӯза хоб букуна, мекуна. Ҳоло накарда хоб. Ки ина гармӣ мекунам, бугу ина. Азобай, балам. Бисту чанд градус гармӣ мекунанд ира. Гармӣ. Қоидашон. Гула қаёхи ҳамра колон мекуна, балам. Реза када метем барга. Ҳар 20 рӯз реза када метем барга. Ана нав колонтара шида буд, ина колон колон партофта истодем, бача.